пешрафти ҷомеа шаклҳои хизматрасонӣ ҳам дар он тағйир меёбад. Ба шакли нав гузаштани пардохти ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умуми шаҳри Душанбе аз мо тақозо менамояд, ки бидуни корти нақлиётӣ вориди автобус нашавем ва ба ронанда маблағи ҳаққи роҳгироро нақдӣ пешниҳод накунем, чунки ин амали мо ба татбиқи пурра ва босамари лоиҳаи Сити Корт монеа эҷод мекунад. Агар назоратчиёни лоиҳаи Сити Корт ҳангоми тафтиш муайян кунанд, ки мусофир бидуни корт ва бо пардохти маблағи нақдӣ вориди автобус шудааст, нисбати амалкарди ӯ дар асоси қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон мавод тартиб дода мешавад. пардохти ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умуми шаҳри Душанбе тавассути кортҳои нақлиётӣ дар муқоиса ба ҳолати қаблӣ беҳтарин василаи риояи тартибот мебошад. биёед дар пешрафти бахшҳои гуногуни хизматрасонӣ дар шаҳрамон якҷоя саҳм мегузорем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе.